Ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен, тинҷаин саломатиятон хуб, вақтатон хуша, идора хушрӯ гузаронден хе зинда бошен. Бардруи азиз, имрӯз 12 апрели соли 2024, 1000 рубли русӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам. 1000 рубл 116 сомону 50 дирам шидагиай. Дар имрӯза видео бардруи азиз бо диққат мара гӯш кине ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Мошини Toyota Camry 2 аст бардруи азиз, гарани состояниш тоза дар ҳам видео гап мезанам. ҳаволии фурӯшӣ аст дар шаҳри Ваҳдат бо нархи арзон ва бардруи азиз дар ин авор квартираҳои арзон гарани бисёра то охиша тамошо кунен. Квартира арзон аст дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода ва як квартира арзони дига аст дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғанда. Қизиқи видео ҳамия ки ҳавлии фурӯши 33000 сомониш мега. Бардруи ғарибон шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 282000 рублда бихарен. Барои мо бардруи азиз то охири видеоро тамошо кунен. Барои пешравии мо як дона лайки бепла бижихен. Ана касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен, видеои ма шумода мерава. Рафтем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бардруи азиз, бачаи ачкидор навора сар мекунед, адона лайкиро бижиқен ва видеои моро ба ҳазур тамошо кунед. дӯстони азиз, мошини фурӯшии Toyota Camry 2, соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензин, моториш 2.5, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош 1 сола нав кардагӣ, танировкашам бардруи азиз 1 сола нав кардагиян. мошин гарани состояниш тозаи, балонош на панавай, хадавоиш 100%. соҳиби мошин мега ки мошин ҳама ҷош 100% ҷавоб мегем. бардруи азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархиш 140000 сомонӣ. 140000 сомон бардруи азиз, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка нав кардагиян. бардруи азиз, хеле ки гуфтам мошин дар ноҳияи Фархор 140000 сомон ба пули русӣ 1,184,000 рубл мешидай. номераи Тоҷикистон ҳам астай, номераи Россияшда WhatsApp дора, занг бизанен, маслиҳат кунен. нархи зур айнекӣ. бисёри мухлисои саудотиҷӣ мегӯянд ки мо шав хов намерем, то саҳара наворохта тамошо мекунем, не ки хонаи арзон намемонӣ. ина бардруи азиз, я ҳавлии фурӯширо ма дароӣ кардам, бовар кунен, бози ман нархша мегӯм ку бовар кунен, ҳайрон мешен да. бардруи азиз, ихели нарха наво фақат дар ҳамин канали саудотиҷӣ мебинен. бардруи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирхурда. 6 сотиқ заминаи фундаменти хона 6x6 рехтагӣ. бардруи азиз, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷат дора, як анҷомхонаи дига дора, болош нопӯшонда будане ки ҳама анҷомхонара хай сум боша. бардруи азиз, обана мисол мепӯшониша. мактаб, магазин, масҷид наздикай. срочни ҳами бародарда пул дар кор будай, дастсрочни пул дар кора. бардруи азиз, нархиш 33000 сомонӣ. 33000 сомонӣ ба пули русӣ 280000 рубл мешидай. номераи телефонуша занг бизанед, маслиҳат кунед. бисёри бардро мораи Россия тамошо мекунанд, мегӯянд акай саудотиҷа квартираи арзон ай шаҳри Душанбе монен. ина бардруи азиз, як камада хонаи хичароӣ кард, квартираи хичароӣ кард, гуфт акай саудотиҷа рекламаш ка. бардруи азиз, гӯш кунед, маълумот чӣ гап мезанам. квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 92 микрорайон, пишти ресторани Райҳона.
бино 18 ошиёна, яъне ки дом 18 этажа буда. Бардуи азиз, духонага квартира дар 13 ошиёна қарор дора, 68 квадратни метрае. ремонти квартира коробка. Бардуи азиз, бино новостройка, ҳуҷҷатҳо шартнома. Бардуи азиз, моҳи январи соли 2025 барои зиндагӣ иҷозат мешавад. ҳамин якада срочни пул дар кор. нархш бардуи азизам 285,000 сомонӣ. 285,000 сомонӣ ба пули русӣ 2,415,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ватсап дора, занг бизанен, маслиҳат кунед. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компанияки баха, компанияки рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка пастаяни ҳами кор дай. мақсад номерош ватсап дора, занг мезанен, сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай, бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон. бардуи азиз, 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем, ба шумо арзон мекуна. ин бародароро нигоҳ кунед, чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бусо самомад рафта ва граница варино ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа меброяд тамос гире мебарату соқ самомад меорату. бардорае ки гуфта будем шаҳри ваҳдат квартира мон, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дора дар шаҳри ваҳдат, доми Карабл гуфтагиай. шаҳри ваҳдат, доми Карабл. дом бардуи азиз 12 этажа. духонага квартира дар 8 этаж қарор дора, 51 квадратни метрае. ремонти квартира бардуи азиз хеле ки дар навор десен, ремонти замонавӣ ба дараҷаи олишай. масъалаи овсвеч бардуи азиз ҳама вақт ҳастай, мисол пастаяни овсвеч доштаи. ҳуҷҷатҳои квартира 100%, дом лифт дора, мактаб, магазин бардуи азиз наздикай. мактаб, магазин, балниса, квартира ҷои беҳтарин дай. нархеш 270,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо муомила мешава. ба пули русӣ 2,311,000 рубл мешава. чӣ хеле ки гуфтам бардуи азиз, 270,000 сомонӣ. ҳар ди рақамҳош ватсап дора, занг бизанен, квартираи арзон ай шаҳри ваҳдат бихарен. агар фуратон ки Сауду Теҷи рекламаи шуморо чотки гап зана, номерои ма дар якум комментария закрепит кардагия, метавонед ки дар ватсап рӯй кунед любой рекламара. бардуи азиз, квартира дешен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, ана якхонага квартира дар 3 этаж қарор дора, 50 квадратни метрае. домои пешина квартира нав ремонт кардагия мега. соҳиби квартира маълумот додагия ки ассалому алайкум, я ҳуҷрага дар маркази шаҳри Кӯлоб. бардуи азиз, хеле ки маълумотша гуфтам ва дар барекра нависагиам. нархеш 200,000 сомонӣ. 200,000 сомонӣ бардуи азиз, касе харидор бошем бо арзон мешава. ба пули русӣ 1,712,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст бардуи азиз, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. подписчикои регарӣ дорум. агар дошта бошам комментария да бинависем бардуи азиз, беҳад важне комментария да бинависем, бигӯем ки ман айрегарам. агар айрегар бошен ё ай шаҳри Турсунзода. бардуи азиз, квартираи дешен қарор дора дар шаҳри Турсунзода, ана дар 4 микрорайон. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 40 квадратни метрае. доми новостройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки якхонага дар 4 микрорайон дар 4 этаж қарор дора. ремонташ люкс. рӯбарӯи ана стадион, қафои гилистон бардуи азиз, нархеш 230,000 сомонӣ. 230,000 сомонӣ. ба пули русӣ 1,969,000 рубл мешидай. занг бизанед, маслиҳат кунед.
форат ки видеои саудутиҷе туда бирава подписатсия шеринарам подписатсия раҷахиди ке ки ма видео кардам туда мерава бардуи азиз подписатсия бик квартира дешен қарудура дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа наздики гимназияи Аминҷон яхонага квартира дар 4 этаж қарудура 35 квадратни метрай доми навастройка квартира ремонт дошта бардуи азиз соҳиби квартира маълумот додааст ки яхонага дар 4 этаж доми бардуи азиз лифтдор будай дружбанарод рӯ парои гимназияи Аминҷон ана бардуи азизам нархиш 225,000 сомонӣ арзон мекунад намекунад навистагӣ нест бардуи азиз 225,000 сомонӣ ай нархиш ба пули русӣ 1,926,000 рубл мешидай бардуи азиз ай ҳамат хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ба занг бизанен ана дар ҳамин видеоам лайка фаромӯш накунем подписатсия кунем видеои ма шумода мерава шеринар хелам хелӣ хай бардуи азиз апашко модаро ако додаро худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза мошинам бид хай якта дута бид ба фикр бардуи азиз агар хато накунем хай аз ки ҷое ки мақсад чизе кироӣ кардан ҳаракат кардам якта ва якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд хай барои меҳнатҳои мо ам бардуи азиз ана лайка биҷиқен бисёро тамошо мекунем бардуи азиз не ки лайка намеҷиқен ай чӣ сабаб боша ами як дона лайки бепла биҷиқем подписатсия кунем ке ки ма видео кардам шумода мерава бардуи азиз ва дӯстони азиз нами номерои ма ягон кас реклама дошта боша замин хона квартира дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp широӣ кунен ва ҳамаш майли дар гардак чанд та звачка ва чанд та тхм карден комментарияда бинависен анам хеле дар комментария чанд та звачка чанд та тхм карден дар гардак бинависен комментарияда ку ки бисё кардай Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.